салом алейкум. Имрӯз тасмим гирифтем дар бораи мошинаи CGMC камтар маълумот дидем. Аввело ки майдаки сериштага нархаш 1000 сомон ҷойшидаш мешавад. 1 сол гарантӣ духташ фарқ мекунад. овозаш дига наводи аввелоки майда фарқ куллӣ дорад. иҷа сар диги мошинаи CGMC яъне заводи CGMC 4 иштага столдор 3 сол гарантия кати 5100 сомон доставка установка дохили шаҳр бепул. аввело гарантӣ дорад. духташ хубай беҳтарина дар 3 сол гарантӣ мабодои сӯхт ай тарафи мо бепул ремонт ай. и хати рости мошинаи ам CGMC мебошад 3800 ай нархаш 3800 сомонӣ духташ фарқ мекунад. ай дил хо хати роста қиматтар меяд. и 3 сол гарантӣ дорад. дар қафош печат дорад. мошина функсияи нав дорад. парковка сахранид фонарик функсияш нав ай. оригинал ай 3 сол гарантия кати. парковка дорад. P01 буромад мошина кор намекунад. иҷа мисол оборотша баланд мекунем паст мекунем. фонарикша 3 положение дорад. чиста оригинал мисол завод ҳама ҷиҳата гарантия кати то 3 сола ай тарафи мо ремонтша моторша сӯхтак бепул ремонт ай. дар болои номерои болои экранда занг зай 884 12 28 28. ин мошинаи поповай нархаш 5200 сомон нав оригинал заводи CGMC номи Шангон. ина гарантия ина ном серияш моделаш мошина упаковкаи нав дорем 5200 сомон дар дохили шаҳр доставка установка бепул. адреси мо қарор дорад дар бозори Колон рӯбарӯи парковкаи нав саршавии бозор Нодиромада. ин рекламаи CGMC яъне дар хитой мебошад. ина номи мошина Шангон нав мошинае ки мо нишон додем ва ҳамин ном буд. качество доранд 3 сол гарантӣ